бародарои азиз, ма наворе ки парт офтамаш, рости гап ма фаромӯш кардам ки бародари ҷабрдидаро бимонам. ози наворша мемонама, яъне ки лайк бизанед, комментария бизанед ки то и бадбахт ландаҳури худозада алло хориш кунад, то бибинанд ки мақсад ҳами бадбахт ҳами хел шахсияте дар ҳаёт. ассалому алайкум бобои лангарӣ, бародари азиз, аз шумо як хоҳиш доштем ки ҳамин дазди машине ки ҳаромхӯра Зокиров Хуршед Зокировича ки дар Москва ба номи ма айзалтои корона 60,000 рубл медизда мегреза, ҳамира як видео мекардем то ки мардуми тоҷик бибинанд, бидонанд ки ҳамин дуздои ҳаромхӯро мақсад камтар шаванд. боқӣ дар амони худо бошед. ягона гуноҳи мо хе ки любой одам гуноҳ мекунад, любой одам хатогӣ мекунад. Хе намеяд ки хирим омаде.